салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Сар мекунем. ПСЖ дар сафар дастаи Реймсро шикаст додан натавонист ва ба шиёри он ки барои баъзе одамҳо нони ҷав баҳона аст, сабаби ғолиб набаромадани худро дар корти сурхи Серхио Рамос донист. Инам дар ҳоле аст ки Рамос ду корти зардро дар муддати 10 сония гирифт ва довари майдон дарҳол аз бозӣ ба дарға шудани ӯро зарур шуморид. Хайр, Рамос корти сурх гирифтааст. Неймар ва Мбаппе неку? Чаро онҳо гол зада натавонистанд? Бозӣ бе кушода шудани ҳисоб ба анҷом расид ва довари майдон футболбози испаниро дар охири қисми аввал аз бозӣ берун кард. Дар дақиқаи 41 дидор Марко Верати як футболбози ҳарифро аз пой афтонид ки дар натиҷа довари майдон ба футболбози ПСЖ корти зард дод ва ин боиси норозигии Серхио Рамос гардид ки чун ҳамешагӣ бо ҳамдастаҳои худ ҷониби довар давиданд ва бо ӯ баҳс карданд. Мухлисон аллакай медонанд ки Рамос он нафаре нест ки дар чунин баҳсҳо одобу маърифати баҳскуниро риоя карда тавонад. Аз ин рӯ гумонам испанӣ доварро на танҳо мавриди танқид, шояд таҳқирам карда бошад ки дар муддати 10 сонияи баҳс аллакай довар маҷбур шуд ки рӯбарӯи ӯ 2 маротиба корти сурх аз ҷайбаш барорад. Ин барои Серхио Рамос дар таърихи фаъолияташ 28-мин корти сурх ба ҳисоб меравад ки аз ин 2 маротибаашро бо пираҳани ПСЖ гирифтааст. корти сурх гирифтани Рамос ягон ҷои ҳайронӣ надорад. ӯ дар Реал Мадрид низ бештари вақт аз рӯи муносибати сардаш корти сурх мегирифт, вале дар ин маврид ӯро гунаҳгор кардан лозим нест. Мушкилӣ ин аст ки Рамос то корти сурх нагирад, хобаш намебарад. ё Арсенал воқеан ба сатҳи олии худ баргаштааст ва ё Ливерпул дигар он Ливерпули пештара нест. ин ду даста баъди чандин сари сол аввалин бор ба вазъиятҳои муқобил рӯбарӯи ҳам қарор гирифтанд. лондониҳо аз аввал дар мавқеи якуми ҷадвал қарор доштанд ва Ливерпул баъди нокомиҳои пайҳами аввали мавсим дар миёнаи ҷадвал сайру гашт мекунад. Букайо Сака дубл кард ва як голи дигарро Мартинелли ба самар расонид. аз ин тараф як гол Дарвин Нуньес зад ва як голи дигарро Роберто Фирминио. маълум мешавад ки арробаи Ливерпулро ҳамин қадар сол Садио Мане мекашидааст. Дарвин Нуньес аз омаданаш худро он гуна нишон дод ки гӯё имсол маҳз ӯ метавонад барои унвони беҳтарин бозингари Премер-лигаи Англия бо Эрлинг Ҳоланд мубориза барад, вале баъзан то ҳадде бозиро наметавонист ки чандин маротиба ӯро дар курсии эҳтиётиам мушоҳида карда будем. далели аҷиб ин аст ки аз моҳи июли соли 2020 ки Арсенал ва Ливерпул 8 бозӣ барпо кардаанд, лондониҳо ягон маротиба дар ҳамин 8 бозӣ мерсисайдиҳоро шикаст надоданд ва ин аввалин ғалабаи онҳо буд. Арсенал бо 3 имтиёзи лозима боз Манчестер Ситиро гузаштанд ва бо 24 хол дар мавқеи аввали ҷадвал қарор гирифтанд. шогирдони Пеп Гвардиола бошад бо як холи кам ҳоло дар мавқеи дуюманд. Арсенал аз соли 2016 инҷониб аввалин маротиба аст ки дар 9 давр ба мавқеи аввал мебароянд ва соли 2016 ин то даври 15-ум идома ёфта буд. аҳволи Ливерпул воқеан бад аст. дар 8 давр ҳамагӣ 10 хол ҷамъ овардаанд ва дар мавқеи 10-уми ҷадваланд ки Ливерпул чунин аҳволро чандсолаҳо аллакай ёд надошт. ин даста дар 8 давр ҳамагӣ 2 маротиба ғолибият ба даст овардааст ки ҳоло ҳатто аз дастаи Бортмунд ки бо ҳисоби 9-0 шикасташон дода буданд, дар ҷадвал 2 хона поён меистанд. бозии баъдии ин даста бо Манчестер Сити аст ки гумонам баъди ин бозӣ Ливерпул аз хонаи 10-ум берун мебарояд. баланди баланд ба мавқеи 11-ум меравад. ягона роҳи халосӣ аз Сити ин ба ягон қотил пули калон додан барои Ҳоландро куштан аст. дигар чизе кӯмакашон нахоҳад кард. Der Klassiker дар таърихи мавҷудияташ ба назар аввалин бор дар сатҳи олӣ барпо шуд. Боруссия баъди ҳисоби 2-0 якбора ба худ омад ва камбеки таърихиеро ба миён гузошт ки ҳатто Оливер Кан даҳонаш ба қавле боз монд. Бавария бо голҳои Леон Гарецка ва Лерой Сане то дақиқаи 75-уми бозӣ пешсаф буданд ва баъди айнан дақиқаи 75-ум Боруссия мисли қаҳрамонҳои филмҳои синамоӣ ба бозӣ баргашт ва як камбеки зебоеро ба намоиш гузошт. Юсуфа Мукоко дар дақиқаи 75-ум ва Антони Модес дар охирин сонияи бозӣ барои ҳамдастҳояш натиҷаи рақобатро мусовӣ намуд. баъди чунин голи ҷигарсӯз барои мюнхениҳо коргардони бозӣ дарҳол чеҳраи директори варзишии дастаи Бавария собиқ дарвозабони дастон Оливер Канро ба тамошобинон нишон дод ки чӣ гуна ба вартаи ғаму ғусса меафтад ва бо садои баланд дод мезанад. ҷадвали Бундеслига феълан хеле ғайриоддӣ аст.
Унион дар мавқеи аввал, Фрайбург дар мавқеи дуюм ва Баварияи Муқтадир дар мавқеи сеюм бо тафовути 4 хол аз лидери ҷадвал қарор доранд. Боруссия ҳам 16 хол дорад, вале таносуби голҳои ин дастаро як мавқеъ аз Бавария поён бурдааст. Бавария баъди рафтани Левандовски мисле ки ба худ монанд нест. ҳарчанд Мане ва Сане беҳтарин бозиҳоро нишон медиҳанд, вале ба қавли баракати Роберт Левандовски ба худаш буд. ахиран Антуан Гризманро Барселона ба қавли Бакала нагирифт. ё ба таври дигар бигӯем, каталониҳо як бало карда аз ин футболбоз халос шуданд. Атлетикоро дастаи сағирапарвар мегуфтанд хато набудааст. дари дастаи мадридӣ ҳамеша барои собиқ бозингаронаш боз аст. дар кашокашҳои охири дастаи Барселона ва Атлетико дар ниҳоят хулоса чунин шуд ки Атлетико Гризманро бо нархи 20 ҷамъи 4 миллион евро расман мехарад ва дигар Барса ба ин футболбоз ягон пайса намедиҳад. мо ин гузаришро аллакай тасдиқ кардем ва фикр мекунам барои ҳар ду тараф хулосаи ниҳоӣ ҳам айни муддао ва ҳам қулай аст, гуфтааст директори варзишии дастаи Барселона Матео Алемани. Жоан Лапорта, президенти бошгоҳи Барселона, баъдан гуфтааст ки агар мо Гризманро ба даста бармегардондем, пас маоши умумии солонаи кормандони мо 36 миллион еврои дигар боло мерафт. аз ин рӯ бо сабаби норасоии буҷа мо натавонистем Антуанро бори дигар ба даста ҷалб намоем. хулас Антуан Гризман низ гумонам худаш фаҳмид ки Барселона ҷои ун нест. ҳарчанд қаблан мегуфтанд баъди рафтани Месси каталониҳо ба Гризман такя мекунанд. охирҳои замонро бинед ки баъзе футболбозон барои аз Барселона рафтан аз хурсандӣ тӯй медиҳанд. мисли Гризман ки феълан худро хушбахттарин одами дунё ҳис мекунад. бечора аз дар курсии эҳтиётӣ нишастан мӯи сараш ба замин расида буд. ахиран Криштиану Роналду дар даври даҳуми Премер-лигаи Англия гол зад ва дар дохили майдон нафаси ором гирифт. инам дар ҳолест ки ӯ чун ҳамешагӣ дар курсии эҳтиётӣ менишаст ва бо сабаби осеби Антони Марсиал дар дақиқаи 29 ба бозӣ даромад ва аз паси Казимиро дар охири қисми аввал ба задани гол даст ёфт. бо голи ӯ ҳисоби бозӣ 2-1 бар нафи девҳои сурх гардид. ин аввалин голи португалӣ дар мавсими имсолаи Премер-лигаи Англия аст. қаблан ӯ ба дарвозаи Шериф дар Лигаи Аврупо гол зада буд, аммо дар Премер-лигаи Англия не. охирин голи Роналду дар чемпионати Англия 2 майи соли ҷорӣ буд ки ба дарвозаи Брентфорд задааст. баъдан ӯ голи аввалин худро он гуна ҷашн гирифт ки гӯё аз кадом як мушкилии калоне халос мешавад ва нафаси ором мегирад. албатта ки сару садоҳо дар мавриди нокомиҳои охири ин футболбоз дар расонаҳои иттилоотӣ ва шабакаҳои маҷозиву миёни мухлисон зиёд буд. далели дигар ин аст ки Криштиану 700 голи худро дар бозиҳои бошгоҳӣ ба самар расонид ки барои ин ӯ дар 943 бозӣ иштирок ва дар 4 даста бозӣ кардааст. аз ин 144 гол бо пираҳани МЮ, 450 гол бо пираҳани Реал Мадрид, 101 гол бо дастаи Ювентус ва 5 гол бо дастаи Спортинг ба самар расонидааст. бо ин гол шояд ӯ ҳамагонро фаҳмонид ки барои маро гур кардан ҳоло саросема нашавед. ё ӯ ҳоло намедонад ки Ҳоланд гуфтани зоти шариф аллакай 15 гол дар Премер-лигаи Англия задааст. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.